Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, бисёри бародаро яъне талаб кардан массажкунако ва барои нарх навош ва чӣ гуна ва чӣ хел кор мекунанд. Чанд навъаш ҳастай, бародарони азиз? Ҳастай 2000-аш, ҳастай 2800-аш, ҳастай 2500-аш, ҳастай 3, 4, 5, 6000-аш ҳастай. Яъне ҳастай, яъне шурӯъ мекунам аз заминаш, яъне 30 скорость дора, бениҳоят хубай. Ино яъне чанд навъи насадкоҳо доранд, то 30 скоросташ бениҳоят хуб, алҳамдулилло. Ино тай 6000-анд, бениҳоят хуб кор мекунанд. Яъне чанд навъи насадкоҳо доранд барои ҷоҳои сахт, барои пушт, муҳра, мисол барои тамоми чиё, барои ҳатто ҷои барои простатитам, барои чанд навъи бигем массаж доранд насадкоҳо. Ҳастаи нихелиёш арзонакоҳан, ино ино 2000-анд. Заряд надорад, зарядш тёш диге дорад. Мисол ино 6 скорость доранд. Ино нишон наметиҳанд, ки зарядаш чанд қа мондагиай, чанд қа дияш мондагиай. Ино яъне аз ҳама простой оддишанд. Ина инош боли менишанд. Ино та 3200-анд. Ино 6 скорость дорад. Ино нишон метиҳад чанд қа зарядш мондаги, чанд скорость. 6 скорость дорад инҳо. Ино яъне боли простойшанд. Барои яъне кампиру мусафеди падару модар иншоалло ки беҳтарин туҳфа мешавад, агар ки равон кунӣ. Ҳаста ин хелиш барои яъне бигем ба як ҳисоб ки барои занҳо бениҳоят хубанд. Барои заряд кати як телефон қатиам зарядш метиҳӣ, зарядш метиҳӣ, бигем чанд қа мебаратонад. Хеле зарядкаи USB-шни ай Самсунго ҳастанд. Мисол айҷа гиронш мекунӣ, яъне инорам 6 скорость доранд. Бениҳоят скоростҳои хубанд, зарядҳошон бисёр мебаранд, мошаллоҳанд. Бо ҳастаи нихелиёш худам аз заминҳо истифода мебарам, цвети карбон бениҳоят хубанд. Скоростшон 20-тай то 20-та, мошаллоҳанд. Яъне овозшон мешунавед, чӣ қадар баланде овозаш, бениҳоят хуб кор мекунад. Мисол амира мезанӣ, ба тамоми бигем ҷора мешавад ки истифода барем. Мисол бигирем даст, ҷое ки дар кунем, иншоалло метавонем ки истифода барем, ки шикам, тиф, ҷое ки дар гирифт, шамол хӯрд, ё ки пушт, метавонем ки ба воситаи ҳамин пушта яъне массаж кунем. Бениҳоят хубе, иншоалло. Хулоси гап ки ин хел ҳаст, бо ин хелиш боли қиматтарак айне ки бениҳоят хубай, мошалло, истифодаш буда мешавад. Мутаассифона зарядш тиёр шудагиай, яъне ранг радари милисоҳая, бениҳоят хубай, мошалло. Бениҳоят яъне массажкунаки хубай. Ин хелиёш боли мини пастоёш истифода мебарам. Бигем ино то 20-тан скоростшон. Чанд намуд цветош ҳаста, сиёҳ, яъне сирхшам ҳаста, ин хели кабутошам ҳаста. Ино боли простойшанд. Боли простойне ки качествошон мошаллоҳанд. Яъне метавонем ки заказ кунем дар ҷое ки яъне дар Москва бошем, иншоалло доставка мекунем, бар мерасонам. Агар яъне чам заряд надорам. Агар под Москва ягон ҷои шаҳри дур бошем, то та 40-50 километр иншоалло ки мебар мерасонам до дасти худтон. Ҳаста ин хеле простой як шай 3000-анд ино. Инам 30 скорость доранд. Яъне хубай, мошалло, тарзи истифода бурданаш. Метавонем иншоалло ки занг бизанем ба рақамҳои мо, рақамҳои мо дар рӯи экран аст, ё ин ки дар Инстаграм бинависем, иншоалло ки алоқа мекунем, мебарем, мерасонем. Ва кадомед ки ҳиҷома кунанд дар кор, иншоалло рақамҳои мо дар рӯи экран, метавонем ки занг бизанем. Биизниллоҳи субҳанаҳу ва таъала дар хидмати ёрем. Бо дуо бошем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.